ҳаматон салом алейкум дӯстони азиз, шумо дар канали Taj Авто қарор доред. бародаро, имрӯз шуморо аз нархҳои мошинбоздории хурҷам бохабар мешавем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш насозед. ва бародаро, касоне ки чӣ хел мошин дар кор бошад, дар комментария нависед, мо ҳатман ҳаракат мекунем ҳамун мошинро ба навор гирем. рафтем. Ина бародаро, маърамат Kia Sportage соли 2014, мотори 2. маърамат мошинро абзор мекунем. Хушро нигоҳ кунед бародаро. мошин вагон ай бародаро, ҳолатҳои балон, диск нав, дарош бес куличои дастук, 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа, люк панорама. Чанд пул мекунед? Як сёмка гирама. маърамат ҳолати қафои мошин бародаро. мошини сарсол бародаро. нархе бошад бародаро 135 000 сомон. мошин боз савдо мешавад. рақамҳои телефон барои маълумот 92 245 41. агар ки мошин махлуд шуд бародаро, ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. ина бародаро, маърамат Mercedes C-чка солаш 97, мотори 2. маърамат мошина абзор мекунем, хушро нигоҳ кунед бародаро. ҳолатҳои балон, диск нав бародаро. ҳолати салони мошин бародаро, маърамат. коробка механика, 4 электропакет, пробегаш 200 000 бародаро, салону латта. ҳолати қафои мошин бародаро. маърамат. ҳолати багажи мошин. документҳои нав ако? документош якуну моҳ шудааст киргишонбе. документош 100% бародаро. нарха бошад бародаро 85 000 сомон. мошин боз савдо мешавад. рақамҳои телефон барои маълумот 92 752 0079. агар ки мошин махлуд шуд бародароҷони ма, ба ҳамин рақамҳо телефон мекунед, мошин боз камтар савдо мешавад. маърамат. ина бародаро, маърамат Opel Astra Hatchback соли 94, мотори 1.6. мошин газ, бензин бародаро. маърамат ҳолатҳои балон, диск. ҳолати салони мошин бародаро. маърамат. коробка механика, пробегаш 344 000, салону латта бародаро, люк дорад. ҳолати қафои мошин бародаро. нарха бошад бародаро 36 000 сомон. мошин бо камтар савдо мешавад. рақамҳои телефон барои маълумот 92 629 07 86. агар ки мошин махлуд шуд бародаро, ба ҳамин номеро занг мезанед, мошин бо камтар савдо мешавад. маърамат. ина бародаро, маърамат мошинчаи Genesis соли 2016, мотори C3. дизелми? бензина? бензин. ина бародаро, ябо мошинча абзор мекунем, хушро нигоҳ кунед бародаро. ҳолатҳои балон, диск миёна бародаро, мошин вагони
без ключевой дафт дора бародаро. 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салоно кожа бародаро, люк, панорама. Ҳама навод дора мошин бародаро. ина ҳолати қафои мошин бародар ҷони мо. Дута монитор дорад дар қафош. нархи бошад бародаро 210 000 сомон мошин бо савдо мешавад. рақами телефон барои маълумот бародаро 92 021 22 22. агар ки мошин мақбул шуд ба ин номер занг мезанед, мошин бо савдо мешавад.